ассалому алайкум достони азизам ва касаи хеле созаи хубен саломатиятон хубай вақтотон хушай. имрӯз 10 июли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 119 сомонӣ. Бардуи азиз гӯшкунӣ ки мада шурӯъ кардагам ва чира гап мезанем. Мошини Lifan Solano астай, Мерседеси абъёмни астай, замини фурӯшӣ астай дар ноҳияи Кушониён, замин астай дар ноҳияи Варзоб, усталои фурӯшӣ астай, хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Данғара, ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Вахш ва дигар ҷоҳо. Квартираҳои арзон сар мешавад ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб ва бардуи азиз ҳастай бо квартираҳои кредит. Мақсад ними пулча мети, ними пулча мисол ҳар моҳ додан мегирӣ. Қизиқи видео ҳамия ки аз заминаи 45000 сомон, хонаи заминӣ астай 110000 сомон, дукомната квартира астай 150000 сомонӣ. бардуи ғарибон шумо метавонед ки аз замина 378000 рубл да бихарен, хонаи заминӣ астай 924000 рубл ва дукомната квартира астай 1260000 рубл. бардуи азиз чизе ки гуфтам ҳамаи ҳамиё ҳастай. барои он видеоро то охириша тамошо кунед, як дона лайки бепла бишкен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. ана ки мирим усуста. برادرای عزیز دعوت کردن کتلنیکی بلی دچا میگن اینجا کتلنیکی اینا کارو ببینید ها اتحاد اینا کارو ببینید برادرها اینا همه بارو جمع میکنن اینا هم برادرها برا هم از کفای کار مون اینو با گراج تاچکا داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم، به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، این بارو رو ببینید برادرها. این یگام جای بهش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما بنوار گرفتیم برادران را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم این برادرای تاجیکی ما. السلام علیکم. باشید زندگی کار خوب. زندگی کار خوب زنده باشه. سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه. زنده باشه. یک مشیران تمام. زنده باشه. این برادرها را خموشانه میمونم. تنها شما زنگ زدم. سربلند خانواده باشه. اینا برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیزا بول میکنن، روی میکنن تمام. اینا سربلند خانواده باشه. ана ки бардуи азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза ба чиашкидор навора сар мекунад лайкора сериёзни бижихен мерим усустак. квартираҳои фурӯши кредит қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ назди птитсафабрика давдай дом 6 этажа мешавад, сохтмонаш дар 3 этаж рафтисай, ову свет канализасияи шаҳрӣ дора, ҳуҷҷатоша хичон мекунанд метан, қариби дом да мактаб коллеҷи тиббӣ наздик достони азиз, дукомната квартира 51 квадрата нархиш 185000 сомон, се комната 70 квадрата нархиш 250000 сомон. харидор метавонад 60% маблаға биспора, боқӣ монда маблағро дар давоми сохтмон биспора. бардуи азиз сохтмон 6 моҳ давом мекардай. бардуи азиз маълумотша дар бар экран навистагим, касе мисол ана квартираҳои кредит хариданиян занг бизанед қатъяка маслиҳат кунед. номерои телефони поёнгиш ватсапам дора. бигӯянд ки номероро аз канали Саудутиҷи гирифтам. ана ки бардуи азиз мегзарем ба 2 миллиони имрӯза як хонаи арзони дигара гап мезанам. бо диққат гӯш кунед ки хеле нархи наву фақат дар ами канали бачаи ашкидор мебиненда шерӯи нар. бо диққат мара гӯш кунед. хонаи десин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошин бозор да. 2 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хона замонавӣ ба дараҷаи олишай, абои задагӣ тайёрай, баня, кухни, ҳоҷатхона доштай, ову свет ва документҳои хона 100%. бардуи азиз аз сабабе ки срочни пулаш дар корай нархша 135000 сомонӣ мега. харидори сериёзни боша занг бизана бо муомила дора. бардуи азиз ва агар он кас мошин дошта боша метавонед ки бардуи азиз мошина битен болоиш сум битен. соҳиби хона гуфтагия ки мошинам боша болои сум бита мешава. бардуи азиз номерои телефонаш ҳастай дар бар экран маълумотша навистагиам, занг бизанед қатъяка маслиҳат кунед. 135000 сомон мошин болоиш сум мешидай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.
дӯстони азиз, як рекламаи дига дорем. баъд ин реклама замин хона квартирои арзон да мегзарем. Компанияке бозоралӣ ва компанияке назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, аз ки ҷои ки имсол ин бародарда удобния мерава, ҳамҷа шуморо мегирам ба сарҳади Қазоқистон. иншоалло ки соғ саломат бурда меоранд. мошиношон мошинои замонавие. бадруи азиз, я хатонак немагар, я 3-4 мошин доранда. коршон амияй. бардруи азиз, компания беҳтарина. мисол касе рафтагия медона, нархи навош 7500 рубл мега. 7500 рубл. агар ҳозир занг бизанӣ, бигӯ ки номероро канали сауду тиҷӣ гирифтам, туда арзон мекуна. бачаё чабх як кофе тал хабзаки ба фикрам ховуд бурдесая, мегзарем ба як рекламаи зур. усталои фурӯшии истеҳсоли Россия номаш стули изоном доштай 120 кило вазма мевардура, 1 сол гарантӣ дора. барои офис, интернет кафе, сехи дузандагӣ метавонед бо нархи арзон харидорӣ кунед. ва яка дар Инстаграм сайти худша дора, метавонед даромада ҳама намуд мебелро тамошо кунед. ҳозир аксия рафтиса бардруи азиз, арзонай, нархи як донаш 300 сомонӣ. ва бардруи азиз, арендарам метиҳанд. адрес шаҳри Душанбе, маркази савдои Шӯҳрат, Дим ошиёна, назди бозори Султони Кабир. даставка ҳамаи ҷои Тоҷикистон дорам. бардруи азиз, занг бизанед, қатъяка маслиҳат кунед ва сайти Инстаграмшам бидуроен. ина номаш навистагии сайти Инстаграмша. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. касе тамошо кардеса, бигӯ ҳо ака тамошо кардесам, давомаш фте. ина бардуи азиз, замине десен қародро дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Навбаҳор, деҳаи Навобод, заминои 4 сотиқа. 4 сотиқ заминаш чихелек десен бардруи азиз, рыждай метавонен замина бихарен, хонара сар кунен. овсвеч мега ҳастаю мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош қарор дора. ҳамсоё хона кардисам бардруи азиз, дар гирди атрофаш, мақсад ҳамсоё хона кардисабдиян. обод чӣ десайда, нархша бардруи азиз мега 45000 сомонӣ. 45000 сомон бардруи азиз, нархи беҳтарин. номеро телефонаш WhatsApp дора, занг бизанед, замини арзон аз ноҳияи Кушониён бихарен. бардруи азиз, касе ки дар Москваем, бо диққат мара гӯш кунед. мошини фурӯшии Lifan Solano, соли баромадаш 2012, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.6, коробкаш механик, ҳуҷҷатҳои мошин 100%. айбчот намегирам, мега айбш ҳамияй ки капоташ камтар пӯсидагияй ва муфташ камтар сахтай. адрес бардро Москва, метро Бунинская аллея гуфтагияй, нархиш 165000 рубл мега. 165000 рубл. касе харидор бошем, бо савдо мешава. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз, мегзарем ба 6 миллиони имрӯза як хонаи арзони дига аз ноҳияи Данғара гап мезанем. бо диққат гӯш кунед. хона десен қарор дора дар ноҳияи Данғара, Бульёни Поён, 8 сотиқ заминаи ду дар хонаи барак кардагӣ, ремонти ҳами ду дар хонаи барак миёнай мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. бо фундаментҳои хонаи калона рехтагияй, дарунаш пур кардагияй. овсеч мега ҳастай, ҳуҷҷатош қарор дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, берни хонада ошхона, баня, ҳоҷатхона, оғил доштай. нарша бардруи азизам 110000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ бошем, бо арзон мешава. ва ҳамияка дар бари хона як замини фурӯши дигарам дора. ушам бардруи азиз, занг мезанен, ҳамияка мепирсен, нархи хонаш 100000 сомон, я замини дига дора дар бараш. уша бардруи азиз, занг мезанен, ба телефон мепирсен. бардруи азиз, дар ин навор олибо квартирои арзонам ҳастай. бароям то охири видеоро тамошо кунед. мошини фурӯшии Mercedes объёмни, соли баромадаш 2000, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 доштай. мотораш 1.8, коробкаш механик, ҳуҷҷатош 11 моҳ, танировкаш 4 моҳ.
ҳолати мошин беҳтарине бардруи азиз. Адрес ноҳияи 5 нархиш 65000 сомонӣ арзон мешавад. дар тоҷикистон ягон астраҷи караван боша алиш мекна мега. ва бардруи азиз мега ки алиш ҳам мешава ба мошин дар Россия ягон та Kia Rio ё Hyundai Solaris боша. бардруи азиз хеле ки гуфтам ана Mercedes объем ния 65000 сомон астраҷи караван боша дар тоҷикистон алиш мешава. агар дар Россия Kia Rio ё Hyundai Solaris боша алиш мекна мега. номеро 6 занг бизанед маслиҳат кунед. бардруи азиз хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошен. бо дӯстони азизам недесен қарор дора дар ноҳияи Варзоб 32 километр шоҳрои Душанбе Хуҷанд. бардруи азиз ана замин лави раи калондай 9 сотиқ заминай гирди замин ба сетка маҳкам кардагӣ овсвеч мега ҳастаи мегзарониш тамом. дарахтои мевадиҳанда дора ҳуҷҷатош сертификат доштай. нарша бардруи азизам 300,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардруи азиз бо арзон мешава. касе бардруи азиз бигира метонен ки дачаш кунен барен истироҳат кунен. номерои телефонаш ҳастай занг бизанен қатъяка маслиҳат кунен. маълумотшам дар бар экран навистагиам ва дарахтои мевадиҳандаам дора. бисёр вақт комментар да нависен ки аз ноҳияи вахш хона шава бумон. ина бардруи азиз я бародар хонаи фурӯши шама дар рӯйкат бо диққат гӯш кунен гапш мезанам. хона десен қарор дора дар ноҳияи вахш ҷамоати 20 солагӣ. айвахш 15 километр дур ай бардруи азиз. ноҳияи вахш ҷамоати 20 солагӣ айвахш 15 километр дур будай. 13 сотиқ заминай 3 дар хона қати як калидориш кардагӣ. ремонти хона миёнаи бардруи азиз мешава бидрои зиндагӣ кунӣ. овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100%. анҷомхона, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. нарша бардруи азизам 180,000 сомонӣ мега арзон мешава. алиша мешава ба квартира дар шаҳри Бохтар болои пул метун мега. номерои телефонаш ҳаст, занг зада маслиҳат кунед. бардруи азиз мегзарем ба 10 миллиони имрӯза як квартираи арзони дигара барои шуморо гап мезанам. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб. духонага квартира дар 7 этаж қарор дора 49 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштаи соҳиби квартира бисёр маълумот додагӣ нест. фақат нависагие ки квартира дар шаҳри Кӯлобай духонага дар 7 этаж қарор дора 49 квадрат. бардруи азиз нарша мега ки 150,000 сомонӣ. 150,000 сомон. арзон мешава намешава навистагӣ нест. бардруи азиз числаи видеоро нигоҳ кунен. барвақттар боша занг бизанен. агар дер шидагӣ боша занг назанен ки уже квартираро фурӯхтагиай. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. бардруи азиз ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза да комментария фасона мехонем, баъд хайри хиш мекунем. бо бисёри бардруг хафа нашаванд ки ба комментариҳои моро нахондӣ гуфта. хуб мехонем якум комментарияра. навистае ки гила доди ба ҳавас, лайка задам ба қафас. мехонем дуюм комментарияра. навистае ки гил дар болои криша дар тобистон чолов боша. хуб сем комментарияро мехонем. гил дар болои варени инами бачаи очкидор рекламакуниш гарени. уф бача тенҷи бад омадане ки. мехонем дигаша. нависае ки гил дар болои Mercedes ҳами очкидорда гап нест. мехонем дуюм комментарияра. нависае ки гил дар болои тапак лайка задам ба телпак. хуб бардруи азиз сеюм комментарияро мехонем. ана комментария ба фикрм наёфта. навистае ки гил дар болои паворот дар қадами қарбон гап нест. ханам хеле бардруи азиз оли яды комментария дигарам ҳаст сайвора хай ба ҷо кардагим дар видеои дигари насиб боша рекламаш мекунам. бароям бардруи азиз агар ягон мисол
ана сухани хуб дошта бошен комментария бинависен. ман дар видеои дигари рекламатон мекунам ва аз ки ҷо хона замин квартиратон дар кора бинависен комментарияда. бардурои азиз илтимос мекунам лайкҳоро бичиқен. ами лайкҳои ами видеоя 2000 шава бо хела хуб мешавада. касе меҳмон бошен подписатсия кунен, зангулачара бологӣ дамонен, видеоҳои ма шумо дар рафтан мегира. подписатсия карден, зангулача мебурая, бологӣ дамонен. бардурои азиз видеоҳои ма чӣ хеле ки гуфтам шумо да мерава. агар подписатсия карда бошен мисол зангулачара бологӣ да намонен, видеоҳои ма намерава. барои ҳамо ҳатман ами кора бикунен. ина бо дар видео нишон метам. ва бардурои азиз дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. бардурои азиз битонен ами додарчара 1 сомонӣ 1 рубли ёрдамаш кунен. хаяк дӯстони азиз, додараке дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шида, баъди сирх шидан сиёҳ шида. дига илоҷиш нашида дидан ки мисол почааш сиёҳ шида, почааш ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш кардан ки ана бардурои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро агар имконият боша 1 сомонӣ ана 1 рубли мисол ёрдамаш кунем.